Салому алейкум, онҳое ки дар канали мо ҳастед. Ҳозир дар кӯча бир омадам. Имшаб шаби қадра. Ҳамаи шуморо бо шаби қадр муборак мегӯем, ҳамаи мусулмонои дунёро. Вале мо да барвақттара нигоҳ куне. Ами сета мурғовия намефаҳмам чия. Дидам хостам ки камтар навор гирам. дӯстони азиз, мо боз телеграм канал дорем ки дар онҷа қиссаҳоро мемонем. шумо метавонед ки ба телеграм канали мо дар омада қиссаҳои худтонро нақл кунед. мо менависем, бидуни ном яъне махфӣ мегузорем. дӯстони азиз, бори дигар пешопеш иди саиди фитро бароятон ба хонаводаи шумо муборакбод мегӯям. иди айём муборак, кулча ҳалво қаторак.